ноҳияи Шамсиддин Шоҳин ҳамчун калонтарин ноҳияи вилояти Хатлон бо наздики 60 000 нафар аҳолӣ дар қисми ҷанубу шарқии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷойгир аст. кӯҳистони ноҳия ба қаторкӯҳҳои Ҳазрати Шоҳ мансуб буда, маркази ноҳия дар баландии 2000 метр аз сатҳи баҳр воқеъ аст. баландии қаторкӯҳҳои ноҳия аз 2500 то ба 3000 метр мерасад. масоҳати ноҳия дар умум 228.4 километри мураббаъро ташкил дода, аз пойтахти ҷумҳурии шаҳри Душанбе дар масофаи 240 километр ҷойгир шудааст. дуруд биёндагони азизи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, нашри навбатии барномаи таҳлилии диёр аст манзуратон. айни ҳол мо қарор дорем дар маркази ноҳияи Шамсиддин Шоҳини вилояти Хатлон. аввалан бояд гуфт ки ин ноҳия минтақаи назди сарҳадӣ аст ва дар масофаи 144 километр бо ҷумҳурии исломии Афғонистон ҳаммарз мебошад. ноҳия то соли 2016 бештар миёни мардум бо номи Шуробод маълум буд ва аз 3 марти соли 2016 бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ноҳия номи шоир ва маорифпарвари тоҷик Шамсиддин Шоҳин гузошта шуд. айни ҳол бинандагони азиз, роҳе ки шумо мебинед шоҳроҳи асосӣ аст ва аз маркази ноҳияи Шамсиддин Шоҳин гузашта бештари молу маҳсулот аз ҷумҳурии халқии Хитой ба ҷумҳурии Тоҷикистон содироту воридот мешавад, яъне роҳи мазкур аҳамияти байналмилалию транзитӣ дорад. хуб, айни ҳол мо аз маркази ноҳия ва умуман аз ҳудуди ноҳия аз инфраструктураҳои зарурӣ барои сайёҳат, барои сокинону меҳмонон ва сайёҳон аз наздик ошно мешавем. моро тӯли барнома ҳамроҳ бошед. ноҳияи Шамсиддин Шоҳин диёри афсонаҳост, афсонаҳои табиат. инҷо ҳар кӯҳу камар, дараю адир, дашту гулгашт, сангу харсанг, чашмаю ҷӯйбор, руду обшор афсона дорад. ин афсонаҳо беохиранд, афсонаҳои аз ҳама шуниданӣ, афсонаҳои чашмасорон ва рудҳои равони беқароранд. дар олам хеле кам аст маконе ки рӯзгори одамонаш бо кӯҳҳои баланду сарбаафлок ин қадар вобастагӣ дошта бошанд. мардуми ин ноҳия бештар кишоварзанд ва боғдорӣ, чорводорӣ ва занбурпарварӣ мекунанд. дар солҳои аввале ки ноҳия таъсис ёфт, як деҳаи кӯчаки нозарногир буд. 4 хонаҳои пахсагӣ ин тараф буд, 4 хонаи пахсагӣ ин тараф буд ва бо дастгирии бевосита асосгузории сулҳваҳдати миллӣ, пешвои миллат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва роҳбарияти ноҳия, мо ноҳияи Шамсиддин Шоҳин симои худро тағйир дод. ва хушбахтии дигари мо он аст ки аз маркази ноҳия мо аз замин деҳаҳои ноҳияи мо шоҳрои байналмилалӣ мегзарад ки ин мепайвандад Тоҷикистонро ба ҷумҳурии Чин ва дар паҳлӯи мо бо ҷумҳурии исломии Афғонистон аст ки яъне метавонад барои пешравиву барои нумӯ тараққиёт саҳми бориза худа бигзорад. ва ин имконият дод ки ҳамин шоҳро имконият дод ки ноҳия якбора ба тараққӣ кунад, зебо гардад, марказаш хушманзара гардад. ҳатто шабона агар шумо сайру саёҳат кунед дар ин ҷо, як манзареро мебинед ки гумон мекунам дар ягон ҷои дигар ин ба чашм намехӯрад. бунёди роҳҳои замонавӣ дар чунин гӯшаҳои дури диёр аҳамияти бузурги иқтисодию иҷтимоӣ дошта, дар беҳтар гардидани сатҳи зиндагии аҳолӣ ва рушди иқтисодиёти мамлакат заминаи устувор мегузорад. ҳамарӯза тариқи ин роҳи байналмилалӣ ронандагону мусофирон ва сайёҳони зиёде сафар мекунанд, аммо ҳанӯз ҳам бисёре аз роҳҳои ҷамоату деҳот ки маконҳои сайёҳӣ бештар дар он ҷойҳо ҷойгиранд, қонеъкунандаи талаботи давр нестанд. мушкилот барои худи ҳамин мавзеъҳои табиӣ ва рекреатсионӣ ки дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳин ҳастанд, мо дар боло гуфтем, ин мушкилот дар роҳ аст. агар ҳамин мушкилот бартараф шавад, мумкин аст ки бо бештару бештар сайёҳони ҳам дохилӣ ҳам хориҷӣ бо зиёдтар мешаванд ва ба буҷаи ҷумҳурӣ ҳамин
маблағҳои зиёд ҳам ворид мегардад. мо боварӣ дорем ки дар оянда яъне ин чизо ба назар гирифта мешаванд ва мушкилоти мардум албатта ҳал фасл меёбад ва барои пешрафти Тоҷикистони азизамон каме ҳам бошад кӯмак мерасонад. бар асоси тақсимоти ҳудудию маъмурӣ ноҳияи Шамсиддин Шоҳин як шаҳрак ва 7 ҷамоат дорад, ки аз ҳамдигар дар масофаҳои дур ва доманакӯҳо ҷой гирифтанд. асфалтпӯш намудани ин роҳҳо беҳтарин василаест баҳри вусъатёбии равобити меҳмонону сайёҳон ба ин минтақаҳои деҳотнишин. вале гуфтан ба маврид аст, ки агар 10 сола пеш ба ин ҷо меомадед, шояд ҳеҷ бовариятон намеомад, ки ин деҳаи кӯҳистон ояндаи наздиктарин мақоми шаҳраки марказии ноҳияро гирифтаю ба таври шинохтанашаванда ба чунин пешравиҳои назаррас ноил мегардад. ноҳия аз рӯзе ки таъсис ёфтааст, рӯз аз рӯз ободу зебошта шудааст. мана шикали шумо шоҳид ҳастед, дидед, дар задед. пешравиҳо беш аз пеш чашмрасанд. дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳин ки ноҳияи баландкӯҳ аст, бештар диққати мардумро ҳамин зебогии кӯҳистони ҳамин ноҳия, мавзеъҳои зебоманзари пуштаҳо, талу теппаҳо ба худ ҷалб кардан. бас бештари сайёҳон ҳам кӯшиш мекунанд, ки аз ин манзараҳо дидан кунанд. ҳар як барги ман ҳамин ҷо, ҳар як гулу бутаи ин ҷо, ҳар як растании сабзи ҳамин ҷо барои мо вай дору ҳаст, барои мо дармон аст, барои мо азиз аст, чунки ин аз ҳамин хоки ҳосилхези ватани ман сабида баромадааст. мо ба қадри ҳар як онче ки табиат барои мо ҳадия кардааст, мо бояд бирасем ва аз инҳо оқилона истифода барем, самаранок ва ба таври муфид истифода кунем. парафшон гардидани парчами давлатӣ дар маркази ноҳия ҳамчун муқаддасоти миллӣ ва рамзи истиқлолу пойдории давлат ба симои ноҳия зебогии тозаро замн намуда, гирду атрофи он ба яке аз ҷойҳои дилфиреб ва писандидаи сайру гашти сокинон мубаддал гардидааст. майдони умумии замини ин иншоот 1.5 гектарро ташкил дода, пояи парчами давлатӣ 40 метр, дарозӣ ва паҳноии матоаш 14 ба 7 метрро ташкил медиҳад. баландии сутуни нишони давлатӣ бошад 20 метр ва худи нишони давлатӣ 1.8 метрро ташкил додааст. корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур моҳи августи соли 2020 оғоз ёфта, коргарону мутахассисони маҳаллӣ тавонистанд дар муҳлати кӯтоҳ бо риояи талаботи меъёрҳои меъморию шаҳрсозӣ ва сифати баланд ба анҷом расонанд. дар доираи корҳои ободонӣ барои сайругашту фароғати сокинону наврасон ва меҳмонону сайёҳон 10 нишастгоҳи замонавӣ ва 30 чароғпояи хурду бузург насб гардидааст, ки макони беҳамтои истироҳат ва фароғат ба ҳисоб меравад. бо боварии комил метавон гуфт, ки дар ин макони зебо ва гулгашти назарраво чун нишони садоқат ва меҳру муҳаббати бепоён нисбат ба рамзҳои давлатӣ чорабиниҳои гуногуни фарҳангӣ баргузор карда мешавад, ки ин воситаи муҳими баландбардоштани ҳисси худшиносии миллӣ дар замини насли ояндасози давлат мегардад. ноҳияи Шамсиддин Шоҳин воқеан як сарзамини зебоиҳо ва як макони мӯъҷизаҳост. дар ин диёри сабзпӯшу фарохдоман беҳтарин офаридаҳои табиат бо ҳам омада ҷилванамоӣ мекунанд. ноҳияи Шамсиддин Шоҳин дорои меҳмонхона, бозору мағозаҳо, иншооти фарҳангиву маишӣ ва дигар шароитҳои зарурӣ мебошад. вақте ки меҳмонон аз дохил ва хориҷи кишвар ба ноҳияи мо ташриф меоранд, пеш аз ҳама онҳо ба меҳмонхона, ба мағозаҳо, ба худи боғҳои фарҳангӣ, фароғатӣ ва осорхонаҳо албатта шинос мешаванд.
меҳмонхонаи ноҳиявӣ аз 15 ҳуҷраи 1 ва 2 нафара, ошхона, ҳуҷраҳо барои ҳайати кормандон, ҳуҷраи нигаҳдорӣ, таҷҳизот ва daҳлез иборат буда бо маблағи 7 миллион сомонӣ бунёд ёфтааст. дар маҷмӯъ масоҳати умумии бино 6440 метри квадратиро ташкил медиҳад. бинои меҳмонхона аз 3 ошона иборат буда дар асоси тарҳи муосир бо назардошти сохти меъмории замонавӣ сохта шудааст. ҳамзамон атрофи бинои меҳмонхона ба таври замонавӣ назаррабо гардонида шуда, қомат афрохтани он ба намои зоҳирии маркази ноҳияи Шамсиддин Шоҳин зебогӣ дучанд зам кардааст. инчунин бояд қайд намуд, ки дар ҳудуди ноҳия 7 ширкати сайёҳии шикорӣ фаъолият менамояд, ки дар назди ҳар кадоме меҳмонхонаҳои замонавӣ бо шароиту имкониятҳои муосир сохта шудааст. дар ноҳия сохтмони калонтарин варзишгоҳ барои 6000 ҷойи нишаст идома дорад. зимни муаррифии лоиҳаи варзишгоҳ иттилоъ дода шуд, ки масоҳати қитъаи заминӣ барои сохтмони варзишгоҳ пешбинӣ гардида 4 гектар буда аз 4 минбари мунаққаш иборат мебошад. имрӯз бо ташаббуси мана соҳибкорони ватанӣ дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳин қариб дар худи ҷамъиятҳои Шӯробод, Дашти Ҷум, Сарчашма майдону толорҳои варзишӣ сохта ва истифода дода шуданд ва ҳамарӯза ҷавонони ноҳияи Шамсиддин Шоҳин дар ҳамин толору майдончаҳои варзишӣ тамрин мекунад, ки дар даврони истиқлолият агар мо аз соли 1990 то ҳамин давра агар мо баррасӣ кунем, қариб ҷавонони ноҳияи Шамсиддин Шоҳин дар мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ 379 медал, аз он ҷумла аз замин 135 медали тилло аст, 115 медали нуқра, 117 медали биринҷиро ба даст оварданд, ки бештар мана бинед пеш агар мо то давраи пеш аз истиқлолият ягон дастовар қариб аз ноҳияи Шамсиддин Шоҳин ба мо муяссар нашуд. ин истиқлолият каст, ки тамоми яъне сохторҳо, тамоми сохторҳои ҷамъиятӣ амалаш фаъол ҳастанд ва мардум, ҷавонон ба корҳои варзишиву сайру сайёҳат машғул мебошанд. заҳматкашони ноҳия бо мақсади дар сатҳи баланд таҷлил намудани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамаҷониба талош доранд. баҳри иҷрои фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҷашн гирифтани 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз 7 январи соли 2022 таҳти рақами 311 тармиму аз навсозӣ ва мавриди истифода қарор гирифтани 216 иншооти таъиноти гуногун дар нақша аст. айни ҳол аз шумораи умумии иншоотҳои ба нақша гирифташуда дар 90 иншоот корҳои сохтмонӣ бо маром идома дошта, 51 иншоот ба истифода дода шудааст, ки ба 3.6% иҷрои нақша баробар мебошад. қайд кардан зарур аст, ки дар соли 2023 тибқи нақша ба истифода додани 42 адад иншоот аз қабили соҳаи маориф 7 адад, аз ҷумла як муассисаи таҳсисоти миёнаи умумӣ, 26 синфхонаи иловагӣ дар назди 5 муассиса ва бинои маъмурии шӯъбаи маориф, соҳаи фарҳанг 1 адад, маҷмаи Шамсиддин Шоҳин, соҳаи варзиш 3 адад, 1 майдон ва 2 майдончаи варзишӣ, саноат 2 адад, аз қабили 2 коргоҳ, кишоварзӣ 1 адад, фермаи чорвопарварӣ, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ 2 адад, 1 адад меҳмонхона ва 1 дукони ҳунармандӣ, роҳдорӣ 1 адад, 1 адад таъмири пулҳо, маркази хизматрасонӣ ва савдо 15 адад ва дигар бинову иншоотҳо 11 адад дар назар дошта шудааст, ки айни ҳол аз ин шумора 1 адад маркази хизматрасонӣ ба истифода дода шудааст. мақсади таҷлили ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, нақшаи чорабиниҳои ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон
ба тавсиб расида истодад ки 216 иншоотро дар бар мегирад. дар баробар ин қайд кардани ҳастам ки аз 216 иншооте ки ба қайд гирифта шудааст 51 адади он пурра ба истифода дода шудааст ки ба 24% нақша баробар мебошад ва дар 90 иншооти дигар бошад корҳо бо маром идома доранд. ҳамчунин дар назар дошта шудааст ки дар соли 2023 яъне то охири соли 2023 42 адад иншооти дигар пурра ба истифода дода мешавад. имрӯз ки ҷумҳурии Тоҷикистон дорои 4 адафи стратегии бузург мебошад ва яке аз ҳадафҳои асосии он яъне ҳадафи чоруми стратегии ҳадафи санъаткунии босурати кишвар ба ҳисоб меравад ки имрӯз низ зери ҳадафи мазкур мақомоти иҷроии давлатии ноҳияи Шамсиддин Шоҳин ба истифодаи 7 адад корхонаи санъатиро баро мондааст ки ин бошад пеш аз ҳама ба рушду нумӯи сатҳи соҳаи иҷтимоӣ иқтисодии ноҳия ва ҳамчунин ғанӣ гардонани буҷети маҳаллии ноҳия ҳами назараси худро мегузорад. хеле ки қайд кардем дар ноҳия дар солҳои наздик ба истифода додани 7 корхонаи санъатӣ дар назар дошта шудааст аз қабили 2 корхонаи истеҳсоли хишт ва 1 корхонаи меваи сабзавот ва дигар корхонаҳое ки дорои сатҳи хизматрасонии маишӣ мебошанд ба истифода мешаванд. дар ноҳия 32 муассисаи фарҳангӣ фаъолият менамояд. аз ҷумла 5 хонаи фарҳанг, 7 клуби деҳотӣ, 1 боғи фарҳанг, 1 китобхонаи марказӣ, 17 филиали китобхона ва 1 мактаби бачагонаи санъат. соҳаи кишоварзӣ яке аз самтҳои пешбарандаи иқтисодиёт ба ҳисоб меравад. аз ин рӯ ҳамасола ба рушди он таваҷҷӯҳи бештар зоҳир мегардад. ноҳияи Шамсиддин Шоҳин яке аз ноҳияҳои аграрӣ ба шумор рафта кишоварзони ноҳия соли ҷорӣ дар майдони 8246 гектар кишти ғалладонагиҳо гузаронданд ки аз он ҷумла гандум 7055 гектар, лӯбиёгӣ 511 гектар, ҷав 200 гектар ва дигар намуди зироатҳои кишоварзӣ кишт намуданд. айни ҳол дар ҳудуди ноҳия дар маҷмӯъ 9569 гектар заминҳои кӯрам мавҷуд мебошад. дар ноҳия дар майдони 3019 гектар боғ мавҷуд мебошад ки соли ҷорӣ кишоварзони ноҳия дар майдони 35 гектар боғи нав бунёд намуданд. соли 2022 кишоварзони ноҳия дар маҷмӯъ 30 000 тонна маҳсулотҳои ғалладонагӣ истеҳсол намуданд ки ба шаҳру ноҳияҳо ба фурӯш бароварда шуданд. боғпарварони ноҳия дар маҷмӯъ 16 000 тонна мева истеҳсол намуданд. аз он ҷумла нок, себ, ангур, зардолу ва дигар намуди мевагиҳо ҷамъоварӣ намуданд ки ба дохили кишвар ва ба хориҷи кишвар содирот намуданд. соҳаи чорбодорӣ яке аз соҳаҳои хоҷагии халқ ба шумор рафта айни ҳол дар ноҳия 70 000 сар моли майда ва 30 000 сар ҳайвони калони шохдор парвариш меёбанд. ноҳияи Шамсиддин Шоҳин маконест гуногун иқлим. агар дар як тарафи он баҳор бошад, дар тарафи дигараш ҳанӯз зимистон аст. дар як ҷонибаш деҳқонон кишту кор менамоянд ва дар ҷониби дигараш ҳосил меғондоранд. таърихан ин мавзеъ терай ном дошт. дар сарчашмаҳои таърихӣ терай ба маънои даште ки он ҷо оби фаровон дорад, ғаллаи фаровон дорад ва дар ғусуллуғот омадааст ки те дашт аст ва рай аз калимаи раъй гирифта шуда ба маънояш зироат аст ки ин ҷо зироати хуб мерӯяд.
ва мо мардуми таҷоина хеле ба мушоҳида расондаем. бовар кунед дар ин дашт ки беоб ғала мекунанд ба қавли мардумӣ агар боронгарӣ ҳам кам шавад бо ҳамун шабнам ё ки ин мардум шак мегӯяд бо ҳамун шабнам ғала нашуно мекунаду ҳосили фаровон ба даст меоранд. дигар ҳамин ки собиқадорони меҳнат дар суҳбатҳо суҳбат мекардем гуфтанд ки равғаннокии ҳамин марказ ки алафаш хеле баланд намешавад нисбат ба дигар ҷойҳо ки алафи баланд дорад равғаннокияш чандин маротиба болотар аст. аз кем тарафҳои поён бирен агар равғаннокӣ 4 бошад тарафҳои сафедов алафаш дар миёна 4 аст дар ҳамин дашти терай равғаннокӣ 5-5-5ро ташкил медиҳад. ин аз он нишон медиҳад ки мардум беҳуда ном намегзоранд. мардум ҳар як хусусияти маҳалла байниобат гуфта ба он ном мемонанд номгузорӣ мекунанд. терай таҷассумгари макони ғалла мардҳони шуҷоъ чорвои хуб аст. дар ин макон даҳҳо ва садҳо маконҳое ҳастанд ки воқеан ба ҳайси бозёфтҳои табиии таърихӣ метавонанд хизмат намоянд. дар ин ҷо бисёр ёдгориҳои таърихӣ ҳастанд ки шояд имрӯз ба чашми мардум нахӯрданд ё ки аз дидҳо дур рафтоданд. дур намерем дар рӯпарӯи мо марқади яке аз шахсиятҳои бузург имом аскарӣ истодааст ва дуртар бирем дар болотари ҳамин гӯшаи дуртармон дар деҳаи ҳазрати имом марқади имом ҷаъфари содиқ аст ва инҷо шайх мадамони валӣ аст, шайх ёрмуҳаммади валӣ дар тарафи сарчишма аст, шайх баҳодири валӣ дар тарафи зӯ зардолувак хобидааст. яъне ҷойҳои муқаддасе ҳастанд ки боиси равнақи ривоҷи ноҳия мешаванд ва метавонанд ки сайёҳони хориҷию дохилӣ аз инҳо дидан кунанд бо як таъссуроти хеле хеле бузург боз идома диҳанд. ва чизаш дар ҳамин аст ки сайру саёҳат ин аз он шаҳодат медиҳад ки муаррифгари ҳамин ноҳия мешавад, муаррифгари расму оинҳои мардумӣ мешавад. кӯҳи имом алии аскарӣ худ на танҳо як кӯҳест, балки он як санги азиму бузургест ки садҳо гектарро ташкил медиҳад. он калонтарин санг дар осиёи марказӣ маҳсуб мешавад. биёндагони азиз, айни ҳол мо қарор дорем дар баландии 2800 метр аз сатҳи бар. ин ҷо оромгоҳи имом алии аскарӣ аст ва ана ҳамин қисмати ғор як мавзеи хеле ҳам ҷолиб аст. аз боло гӯё ки аз тарқишиҳои ҳамин сангҳо об ҷорӣ мешавад. аз боло гӯё ки барфу борон бошад, лекин тавре ки роҳбалат ба мо гуфтанд, аз боло ҳеҷ гуна барфу борон ё тарма вуҷуд надорад ва яке аз мӯъҷизаҳои ана ҳамин ғор махсусан ҳамин ба таври ғайриоддӣ ва мӯъҷизаовар шоридани обҳо мебошад. дар поён низ аз сабабе ки ин ҷо аз сатҳи бар хеле ҳам дар масофаи баланд ҷойгир шудааст, хеле ҳам салқин аст, ҳавояш сард мешавад ва барои ҳамин то ба ҳол дар ин ҷо яхпораҳо боқӣ мондаанд. дар пояи ин кӯҳи саропо санг дар баландии қариб 3000 метр боз як мавзеи сайёҳатӣ, зиёратӣ ва чашмаҳои сероби арзи ҳастӣ мекунад. айни ҳол мо қарор дорем дар назди даромадгоҳи оромгоҳи имом алии аскарӣ ва барои зиёрат ҳоло вориди он мешавем. бояд гуфт ки аз даромадгоҳ то ба худи оромгоҳи имом алии аскарӣ 72 метр аст.
ба ин манзараи кӯҳҳои баландтар аз абр нигаред. На ба ҳар кас дидани чунин манзараҳо бо чашмони худ имконпазир аст. асрори занҷираи ҳастию зебоии табиат мафтункунанда мебошад. ғамовати кӯҳистон беинтиҳост ва бузургтарин сарвате ки мо дорем ин табиати зебо, манзараҳои нотакрор, чашмаҳои шифобахш, гулу гиёҳҳои шифобахш ва дар маҷмӯъ ҳама афсункориҳои кӯҳистони ин диёранд. бояд гуфт ки гиёҳҳои шифобахши ҳудуди ноҳия бениҳоят зиёданд ки хусусиятҳои хуби табобатӣ доранд. вобаста ба он ки ноҳия дар иҳотаи кӯҳҳост ва барои нашрунамои гулу гиёҳҳои даштӣ ва дарахтони сояафрону мевадиҳандаи худрӯй мувофиқ мебошад, соҳаи сайёҳати экологии минтақа метавонад бо фароҳамсозии камтарин имкониятҳо ба яке аз ноҳияҳои муносиби сайёҳати экологӣ табдил ёбад. ноҳияи Шамсин Шоҳин яке аз ноҳияҳое аст ки аз ҷиҳати иқлим, табиат дар минтақаҳои иқлимии субтропикӣ ва мутаъдили даштӣ воқеъ гаштааст. аз ин лиҳоз бисёр мавзеъҳои табиӣ дорад ки аз он ҷумла дар ҷамъияти деҳоти Лангардара ва дашти Ҷум ки аз табиати на камтар аз дараи Ромиту Варзоб ба ҳисоб мераванд. ва ногуфта намонад ки дар ноҳияи Шамсин Шоҳин яке аз мамнӯъгоҳи дашти Ҷум воқеъ гаштааст ки ин бисёр диққатҷалбкунанда аст ва метавонад ки тамоми сайёҳони дохилӣ ва хориҷиро ба худ ҷалб намояд. ва ин аз даромади худи давлат ҳам холӣ нест ки дар ин ҷо бисёр ҳайвонҳои нодире ки дар ин ҷо мавҷуд ҳастанд бояд як ба ҳамин табиат як ҳусни дигар зам мекунанд. ҳанӯз аз замонҳои пеш дар ҳудуди ноҳия соҳаи асппарварӣ ва варзиши миллии човандозӣ ба вуҷуд омада ривоҷу равнақ меёфт. алҳол дар ҳудуди ноҳия аз ҳисоби хоҷагиҳо зиёда аз 500 сар аспи тозӣ мавҷуд аст. инчунин махсус федератсияи пойга ва бузкашии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳин фаъолият дорад. ба ҳангоми бегоҳ ин гурӯҳи аспсаворонро дидем ки ба сайёҳати аспсаворӣ дар даштҳои кушоду ҳавои тоза машғул буданд. ватани мо кӯҳистон аст. дар мусобиқаҳои бузкашӣ дар пайга човандозои беҳтарин дорем. хеле ҳами кори бори мо ба аспу ба асппарварию ба ҳами кори деҳқонимон ба ҳам мабаҳс мешавад. дар байни тоҷикҳо беҳтарин ҳами аспу аспбозию бузкашию ҳами кори бора яке аз намудҳои спорти беҳтарин ба ҳисоб меравад. мо як хостем ҳами бегоҳӣ барои ҳами иди ҷавонон пеш аст, иди 23 мо гуфтам ки биё як сайл кунем. ба аспо як сайли сайёҳат кардем, як давр гаштем, як аловат бурдем. шоми ноҳияи Шамсиддин Шоҳин. наворгирии барномаро ин вақт дар нақша надоштем, аммо пас аз ғуруби офтоб чароғоншавии ноҳия ба он ҳусни дигар зам намуд. сайру тамошо дар ҳавои салқину тоза ва чароғони кӯҳистон ба кас ҳаловат мебахшад. хусусан ташкили бозиҳои футбол низ як навъи истироҳату фароғати бегоҳирӯзӣ барои ҷавонони ин мардуми кӯҳистон гардидааст. ба гуфтаи мардуми таҳҷоӣ ба ҳангоми шомгоҳ болои суфа сари як пиёлаи чой нишастан бо ёру рафиқон беҳтарин истироҳатест баъди кори хонаю саҳро. бахусус дар қисматҳои аҳолинишини деҳоти Шуробод, Доғистон ва боғи фарҳангӣ фароғатии ноҳияи Шамсиддин Шоҳин шомгоҳон имконияти хуб барои гаштугузори сокинон ва меҳмонону сайёҳон фароҳам гардидааст. воқеан тавре маълум мегардад ноҳияи Шамсиддин Шоҳин дар як даҳсоли охир ба хеле пешравиҳои назарраси аграриву сайёҳӣ ноил гардида ба яке аз маконҳои ҷолибу диданӣ ва сайру сайёҳати сокинону меҳмонон
табдил ёфтааст. Инҷо бинандагони азиз дар ин шоми зебои ноҳияи Шамсиддин Шоҳин нашри навбатии барномаи таҳлилии диёрро ба поён мерасонем бо умеди саломативу сарбаландӣ ва саодатмандии шумо то барномаҳои оянда хайр.